аз рӯзҳои сиёҳи ҷанги шаҳрвандӣ оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ ки ҳамчун USAID маъруф аст ба Тоҷикистон ба маблағи $650 миллион кӯмак ҷудо кард ки ҳаётҳоро тағйир дод, навовариро пеш овард ва бисёриҳоро аз камбизоатӣ раҳо кард. дар давоми пандемияи COVID-19 USAID ба Тоҷикистон бештар аз $7.5 миллион кӯмак расонд ва ҳамзамон дар мубориза бо таҳдидҳои дигари саломатӣ аз қабили ВИЧ-СПИД, сил ва камиғизоӣ кӯмаки худро идома дод. рушди устувор аз аҳолии солим вобаста аст ки ба оби тазаи ошомиданӣ, хӯроки серғизо ва муҳофизат аз бемориҳои марговар дастрасӣ дорад. USAID ба мардуми Тоҷикистон дар ҳамаи соҳаҳо аз вокуниш ба офатҳои табиӣ то ба буҳронҳои тандурустӣ барои ба даст овардани иқтидори пурраи худ кӯмак мерасонад. мо ояндаи дурахшонро якҷоя месозем. Якҷоя ба пеш.